15 августи соли 2022 тахминан соати 17:00 ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra Davlatov Tag'ay соли таваллудаш 1955 сокини шаҳри Кӯлоб ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи Душанбе Кӯлоб дар ҳудуди ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳияи Данғара аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомошинаи тамғаи Toyota Corolla таҳти идораи Кобулиев Камолиддин Шарофуддинович соли таваллудаш 1979 сокини шаҳри Кӯлоб бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири автомошинаи тамғаи Toyota Corolla Турдиева Миҷгона Бобомуродовна соли таваллудаш 1986 сокини шаҳри мазкур ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷойи ҳодиса ба ҳалокат расидааст. мусофири дигари ҳамин автомошина Шарипова Оқила Моҳ соли таваллудаш 1960 сокини ноҳияи Рӯдакӣ ва мусофири автомошинаи тамғаи Opel Astra Салимова Фирӯза соли таваллудаш 1977 сокини ноҳияи Рӯдакӣ ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расиданд. аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад.